بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон. قل أعوذ برب الناس. Бигӯ: ба Парвардигори мардум паноҳ мегирам. ملك الناس. Ба подшоҳи мардум. إله الناس. Ба Худои мардум. من شر الوسواس الخناس. Аз бадии васваскунандаи бозпасраванда. الذي يوسوس في صدور الناس. Он ки дар синаҳои мардум васваса меафканад. من الجنة والناس. Аз ҷиниён ё аз мардум.